нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. регистратсияи семоҳара продлит карда мешава ё бо граница мегзари айнав. акама маъюб ҳастам, мехоҳам ки баҳори Россия корукунӣ равам. бародари азиз, ту чӣ гурӯҳи маъюб ҳастӣ? мисол вобаста аз бемории ту ҳастай? бе регистратсия ту патент гирифта наметавонӣ. масъалаи маскун 2 сол мешавад неста. ягон илоҷ дорад, шавҳар карда, як духтар дорад, ягон кас ба доди намераса. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Тамошобинони азиз, мо тағйирот ва иловаҳо барои сафар кардани шахсиятҳое ки аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия мераванд ба шумо мефаҳмонем айни ҳол ва дар давоми видеомон саволоро мехонему ба саволо ҷавоб мегардонем. то охири видео бо диққат тамошо кунед ва шуморам огоҳ бошед. хушдори мақомоти Тоҷикистон ба муҳоҷирон аз қоидаҳои нави муҳоҷирати дар Федератсияи Россия. мақомоти Тоҷикистон аз муҳоҷирони меҳнатии кишвар ки дар қаламрави Русия ҳастанд ва ё мехоҳанд барои кор ба ин кишвар ворид шаванд хоҳиш кардааст ки ба қоидаҳои нави муҳоҷирати аҳамияти ҷиддӣ диҳанд ва онро барои беҳтар шудани вазъи ҳуқуқияшон риоя намоянд. намояндагони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия ба иттилооти шаҳрвандони Тоҷикистон мерасонанд ки як қатор тағйироту иловаҳо ба қавонини Русия ворид шуда буд. аз 29 декабри соли равон мавриди амал қарор мегиранд. манбаъ иттилоот додааст ки дар қавонини муҳоҷирати Русия будубош вобаста ба фаъолияти меҳнатӣ, таҳсил, шахсӣ, сайёҳӣ, меҳмонӣ, тиҷоратӣ, иқомати муваққатӣ ва дигар масъалаҳои марбут ба шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон ки ба қаламрави Русия ворид мегарданд тағйиротҳо ворид карда шудааст. шаҳрвандони хориҷӣ бояд пеш аз сафар ба Русия ба қонунҳои амалкунанда шинос гардида ҳангоми ворид шудан ба ҳудуди ин кишвар талаботҳои қонунгузории ин кишварро риоя намонд, таъкид доштааст манбаъ дар ин хабар. тибқи қавонон шаҳрвандони Тоҷикистон ки бо мақсади фаъолияти меҳнатӣ ба қаламрави Русия ворид мешаванд бояд дар муҳлати 30 рӯзи тақвимӣ худро аз қайди ҳатмии давлатӣ, изи ангушт ва аксбардорӣ гузаронанд. яъне ки яке аз тағйирот ва иловаҳош ҳамин мебошад. бародарои азиз, чихеле ки мо дар ҳар барномаҳо мегем, ҳар касе ки дар куҷои қарор дорад бояд қонун ва қоидаҳои ӯ давлата риоя намояд ва инчунин дар ин қарор ҳамин гуна омадагӣ аст ки аввалан бояд қонун ва қоидаҳои Федератсияи Россияра шаҳрвандои хориҷӣ риоя кунанд ва дуюмин тағйирот ин мебошад ки бояд дар муҳлати 30 шабона рӯз шаҳрвандои хориҷӣ аз қайди ҳатмии давлатӣ, изи ангушт ва аксбардорӣ гузаранд. яъне ки 30 шабона рӯза шумо бояд бирен барои аму ҳуҷҷатотона споридан аксбардорӣ кунен ва изи ангушти худтона биспорен. ба қайдгирии ҳатмии давлатӣ, изи ангушт ва аксбардорӣ ҳангоми супоридани бастаи ҳуҷҷатҳо барои дарёфти иҷозати фаъолияти меҳнатӣ амалӣ карда мешавад. қайд кардааст намояндагони вазорати меҳнат. яъне ки шумо дар як моҳ муҳлат дорен патент биспорен ва ба қайдгирии ҳуҷҷатҳои давлатии изи ангушт ва аксбардорӣ дар ҳолати супоридани патент мебошад. шумо дар муддати 30 шабона рӯз бояд патент биспорен ва ҳамин ҳуҷҷатҳоро низ бигзарен биспорен. бародарони азиз, ин буд хабарҳо ва тағйирот ва иловаҳое ки ба Федератсияи Россия ворид мешавад ва ногуфта намона супоридани изи ангушт ва аксбардорӣ аз синни соли аз 6 сола боло мебошад. барои кӯдакҳо изи ангушт ва аксбардорӣ лозим нест ва касое ки аз 6 сола боло мебошанд, фарзандошон ҳам аз 6 сола боло мебошанд, ӯ шахсиятҳо ҳатмие ки изи ангушт ва аксбардорӣ кунанд дар Федератсияи Россия. ва боз як тағйирот ва иловаҳош ҳамин мебошад ки дар муддати 30 шабона рӯз шахсиятҳое ки зиёда аз 3 моҳ мехоҳанд дар қаламрави Федератсияи Россия бимонанд кору фаъолият кунанд, ӯ шахсиятҳо низ бояд аз муоинаи тиббӣ бигзаранд барои надоштани ягон бемории сироятӣ. дар ҳолате ки ягон бемории сироятӣ дар ягон шахс муайян карда шуд, аз Федератсияи Россия ӯро муҳлат метиҳанду равон мекунанд ба кишвари худаш. бародарони азиз, мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. то охира гӯш кунед то ки бисёри нафарот то
охири видеоро тамошо намекунед, баъд мегӯянд ки ба саволҳои мо ҷавоб нагардондӣ. ва ногуфта намона касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки виезчон ай Тоҷикистон ба Россия кушода шудагӣ ҳаст ё ки не, ин ҳами рақамҳои WhatsApp да бинависонед, проверка мекунад, чунки айни ҳол амнистия шудагӣ метавонед проверка кунед ки депорти шумо кушода шид ё ки не. танҳо дар рақамҳои WhatsApp бинависонед, ба шумо ҷавоб мегардонанд. Жанна нависонда: салом, регистратсияи 3 моҳаро продлит карда мешавад ё бо граница мегзарӣ? Ай нав пеш вақто граница мегзаштӣ, вале баъде ки беморӣ дар саросари рӯи дунё паҳн шид, авҷ гирифт, қонуна иваз кардан, айни ҳол дар ҳолате ки границаро намегзарӣ, дар дохили Федератсияи Россия қарор дорӣ, метавонӣ ки регистратсията продлит кунӣ, лекин танҳо пеш аз буд шидани муҳлаташ, аммо ба буд шидани муҳлатша 10-15 рӯз мондагӣ боша, аллакай бояд барои продлит кунӣ регистратсията. Ҳисорак нависондай: Шикор Ҳисорак: салом акаи Сорбон, ака ман маъюб ҳастам, мехоҳам ки баҳории Россия коркунӣ равам. Илтимос бигӯед ба ман, патент медиҳанд аз духтурошон, моро мегузаронанд. Илтимос, 100 бор илтимос ба саволи ман ҷавоб диҳед. Бародари азиз, ту чӣ гурӯҳи маъюб ҳастӣ? Мисол вобаста аз беморият ҳастай? Метавонӣ ки дар инстаграми ман бинависонӣ, дар уҷа ҳамсӯҳбат шавем, овидами мушкилие ки ту дорӣ. барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия, шаҳри Москва, бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Усмон Камолов нависонда: салом алейкум, акама подписчиктам, 40 бор шид, ҳами савола метам, ҷавоб наметен. Ман Россия омадам, 18 набудам, вақте ки 18 шидам, регистратсиям буд шид, ягон роҳи патентгирӣ ҳаст. Бародари азиз, ҳозир ман дар аввали видеом гуфтам ки вақте ки регистратсиятон буд шиданияи муҳлаташ ба охир расиданияи 15 рӯз пеш минимум шумо бирем продлит кунед ва агар продлит ки карден, баъд метавонӣ ки патент бигирид. Бе регистратсията патент гирифта наметавонӣ. Мераи патента меспорӣ, рӯзе ки бояд патента дастрас кунӣ, ба задани регистратсия тра проверка мекунанд ки дар номи ту ягон чи нест дар ба задани барои регистратсият. Дар ин ҳолат патента дастрас кардан наметавонӣ ва ҳамун пуле ки ту расход кардагӣ барои патент пулта месӯза, пули ту вазорат намешавад. Фатҳуллои 80 нависонда: раҳмати калон акаи Сорбон, акаи Сорбон, ягон одам биёв регистратсия кунад, фақат фреб набоша. Рости гап ман метарсам ин ҳамин кор махсус, чунки мара хидма фреб кардан дар ҳамин маврид. Як одаме ки мисол боваринок буд ва регистратсияи мара шахсан хидма дар Москва фалшиви тайёр кардагӣ буд, даба задани набиромад. Чандин пешниҳодо ҳастай ай тарафи бародаро ки биё регистратсияҳои оригинал тайёр мекунем, мо ҳамкорӣ кунем, леки намехоҳам ҳамин чиза гуфта намешава. Одами як кас не як каса фалшиви мекуна, ранги ма сарсон саргардон дар проблема меғалта дар кор нест. ба ҳамин хотир ма оиди регистратсия кардан ҳозираш да ягон та да ягон савед наметавонам ва ягон адресам надорам барои оригинал тайёр кардан. Тиляев нависонда: акаи Сорбон, байни чанд рӯзда ҳами патента биспорем, раҳмат пешакӣ. Байни 30 шабона рӯз. Ай рӯзе ки ту ба Россия дохил мешай, ай ҳамун рӯз ҳисоб карда 30 шабона рӯза бояд ту аллакай патент бигирӣ. Абдураҳмон Зарипов нависонда: ассалому алейкум акаи Сорбон, беҳтарин барои хизматот. Ака мара 5000 штраф карда буданд, 1 сол шид омадан, виест кушода мешида боша. Илтимос акаҷон ҷавоб де. Бародарои азиз, касет ки мехоҳӣ проверка кунӣ виездат кушода шидагӣ ҳаст ё ки не, ман гуфтам ки дар рақамҳои WhatsApp бинависонен, ҳамун ба шумо ҷавоб мегардонад, проверка мекунад. Ӯ рақамҳои телефони ман нест, рақамҳои WhatsApp-и ман нест, леки бинависен ҳамуда муроҷиат кунед, проверкаи документаи ӯ рақамҳо. Алишер Маҳмадалиев нависонда: салому алейкум акаи Сорбон, ман хидма проверка кардам, ягон чиша нафаҳмидам. Россия рафта наметавонам ё Калужская область? Ҷавоби номаълум. У МВД России имеются основания для неразрешения въезда на территорию Российской Федерации. Регион закрытия въезда Калужская область. Илтимос ака ҷавобша бесаброна интизорем. Бародари азиз, территорияи Россия гуфта яъне ки дар тамоми Федератсияи Россия мақсад даромадани тамаънай ва ҳамун областе ки тура въезда маҳкам кардагиай Калужская область мебошад. Чунки ҳамин гуна ман хидмат проверка мекунам, бисёри нафаро савол метиҳанд ки барои чи у МВД России имеются основания для неразрешения въезда на территорию Российской Федерации. Ҳамин хеле мебурад. Барои чи меган савол метиҳанд? Барои ки Российская Федерация территорияш да тура манъ кардагиай даромаданда ва дар поёнаш бо аҳамият бити агар ҳамун поёне ки результат мебурояд, дар поёни ҳамун результат
регион меброяд ва дар регион закрытия въезда меброяд. Дар ҳамун бари закрытия въезда областе ки тира запрет кардагия номаш меброяд. Чихеле ки дар иҷози айти Калужская област биромадай, ай ҳар кас дар ҳар ҷое ки запрет шидаги боша номи ҳамунҷа дар бари закрытия въезда меброяд бародар. Шаҳром Сабуров нависонда: якай сормон агар ай донишгоҳ хориҷ шида бошӣ ва санавӣ кунӣ баъди 1 сол аблава мебарад ё ки не? Агар академически кардагӣ бошӣ намебаранд, вале хориҷ шидагӣ бошӣ ҳақ доранд ки ба ҳамун пагаи хориҷ шидагиша тира ба хизмат даъват кунанд бародар, чунки аллакай ту донишҷӯ нестӣ дар ягон ҷо. Манучер Холов нависонда: салом ака, видеои пешинада нависондум, ответ надодӣ. Кӯдаки 2 соладам патент мекунӣ ака? Ман инстаграм надорам, илтимос ака ҷавоб диҳед. Не бародари азиз, фарзанд яъне ки кӯдак ноболиғ патент гирифта намешавад. 18 сола кишид, баъд ай 18 солагӣ барои ӯ шахсият патент гирифтан мумкин аст ва барои кору фаъолият карданаш. Рамазон Каримов нависонда: салом ака, ман дар шаҳри Новосибирск патент дорам, метавонам ба Беларусия равам 1 моҳа бо обратно биём Новосибирск, метавонам ба ҳамун документам кор кунам. Агар ки муҳлати патенти ту буд шидагӣ набоша ва пешпардохт кунӣ, ҳамун 1 моҳе ки ту нестӣ пулша биспорӣ, бале бо вақте ки омадӣ ба ҳамун патентет метавонӣ ки кор кунӣ, ба шарте ки муҳлаташ буд нашава баъди ҳамун 1 моҳ 2 моҳ. Амир Шоев нависонда: якай сормон салом, сози хубӣ, умедворам хуб ҳастед. Ака илтимос ҷавоб бугӯ, мо инстаграм надорем, ютуб ҷавоб бугӯ. Масъалаи маскун 2 сол мешавад, неста ягон илоҷ дорад, шавҳар карда, 1 духтар дорад, ягон кас ба додӣ намераса. Бародари азиз, рости гап саволта хуб нафаҳмидам. Ту нависондаe ки мақсад шавҳар карда 1 духтар дорад. Дар ҳоле ки шавҳар кардагӣ боша ва фарзандаш айти набоша, ӯ барои маскун кардан ҳақ надорад. Барои маскун кардан ба хотири ҳамун фарзанде ки астай, барои ҳамун суд метавонад ки ҳалнома биброра ӯ маскун шавад дар хонаи ту. Инам бо ҳолате дорад ки мисол ту тавоноӣ ба ҳамун таъмин кардани хона дошта бошӣ. Агар ки худат хонаву дар надошта бошӣ ва худат бародар квартирант бошӣ, дар ин ҳолат судам решение намебурад ки ҳамун зан маскун кунад. Ва дар ҳолате ки агар бо роҳи ғайриқонунӣ тира таҳдидҳо карда бошанд, метавонӣ ки дар мақомотҳои болоӣ айвалошон ариза бинависонӣ ва арза доди тира қабул мекунанд. Бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем. Ба ҳамин ва ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотонро бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.